Бори аввал нест, ки мо доири гӯштину гӯштингирӣ барнома таҳия мекунем ва шуморо аз навъҳои гӯштин бохабар месозем. Ҳастанд сулолаҳои паҳлавоне, ки дар кишвар борҳо бо ҳунар ва маҳорати хеш чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар ном бароварданду барои хазинаи кишварамон нишон ворид карданд. Барномаи навбати «Роҳи зафар» аз кору фаъолият ва тамринҳои шогирдони Бозоровҳо пешкашатон мегардад. Толори варзишии муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин «Манеҷ». Паҳлавонони наврасу ҷавон дар ин толор қатори дигар дастаҳо машқварзӣ мекунанд. Мо барои инъикоси тамринҳо ва ёдоварӣ аз кори устоду шогирдон барномаи хешро пешкашатон мегардонем. Инҷо падару писар, устод Носир Бозоров дар якҷоягӣ бо фарзандаш Шералӣ Бозоров барои паҳлавонон дарс мегӯяд. Мо аз як рӯзи тамринҳои шогирдони падару писар наворбардорӣ кардем. Лаҳзае аз рӯи анъана паҳлавонон бо дастури устод Шералӣ Бозоров ба давидан шуғл карданд. Баробари давидан паҳлавонон ҳамчунин иҷрои дигар шаклҳои тамринро бо роҳбарии устод намоиш медоданд. Ҳайати дастаҳоро паҳлавонони номдори кишвар ташкил медод. Онҳо ба ҷуз аз давидан ва ҷаҳидан ҷаҳд барон мекарданд, ки тарзу шеваи гӯштинҳоро миёни якдигар нишон диҳанд. Дар ин ҷараён барои мо ҳам имкон омад либос ба бар карда миёни шогирдон ворид шавем. Аввалин нафаре, ки мо дар ҳамроҳӣ мусоҳиба намудем, устод Носир Бозоров буд. Ин мактаби маҳорати олии варзишӣ, аниқтараш бо номи «Манеҷ» машҳур аст. Ҳоло гурӯҳе, ки дар ин ҷо машқварзӣ мекунанд, ба қавли дигар шогирдони асили Бозоровҳо мебошанд. Бо ном овардани сулолаи Бозоровҳо ҳамеша пеши рӯи мо паҳлавони маҳбуби кишвар, ки ҳоло ба ҳайси мураббӣ аст, албатта, Шералӣ Бозоров меояд. Вале мураббие, ки тӯли 17 сол ба ҳайси сармураббии тими мунтахаби гӯштини ҷудо кору фаъолият кардааст ва таҳти роҳбарии ӯ шогирдони зиёд дар ин ҷода сарфарбанд шуданд, муаллим Носир Бозоров аст. Ва ҳамчунин муаллим Носир Бозоров ба уҳда дорад сармураббии мунтахаби гӯштини самбои Тоҷикистонро ва ин лаҳза имконияти зебо аст, ки муаллимро ба ин барнома хайрамақдам бигӯем. Муаллимҷон, чун мебинем, ки ин лаҳза шумо дар мактаби маҳорати олии варзишӣ ё «Манеҷ» ҳастед ва аллакай шогирдон чеҳраҳое, ки аз аксаран чеҳраҳои шинос ҳастанд: Фирдавс Насимов ҳаст, Сайҷони Ҳайдар аст, Оламафрӯз аст ва дигару дигар паҳлавононе, ки Акмал Муродов аст, иштирокчии бозиҳои олимпӣ, ва чанде паҳлавонони номдор инҷо машқварзӣ мекунанд. Ва биёед, як лаҳза доир ба шогирдон ва тамринҳои он суҳбат кунем. Пеш аз ҳама шукронаи истиқлолияти давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари давлат, тамом пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, муҳтарам ҷаноби олӣ мекунам, ки имрӯз бибин, дар як фазое ки тамрин месозем. Солҳои пеш орзу мекардем, ки чунин толорҳои зебову тозаву калон соҳибамон гардад. Имрӯз метавонем аз шароитҳои муҳайёи кардаи ин муҳтарам ҷаноби олӣ миллату давлатро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунем. Ман бисёр имрӯз шод ҳастам. Шод аз он ҳастам, ки дар ҳар як куҷое ки қадам мегузорам, дар он ҷо шогирдони ба ному баору ба номуси худро мебинам, ки чандин маротиба миллату давлатро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ карданд. Аз инда барои ман ифтихор нест. Илова бар ин, ифтихор аз он мекунам, ки имрӯз бибин, ки дар як толори ҳамин толор мо машқ мекардем солҳои Иттиҳоди Шӯравӣ ва вақте ки масалан хунукӣ мешуд, масалан барф аз ҳамон дарвозае ки дар онҷо буд ворид мешуд. Имрӯз бибин ки тамоми шароитҳо барои он равона сохтанд ки варзишгарони муҳтарам, варзишгарони азизи мо ягон мушкилӣ ба саршон наоянд, фақат тамрин ба хотири баланд бардоштани обрӯи миллат. Ман мехостам ки дар паҳлӯи Шералӣ як лаҳза шогирдон ҷамъ биёяд, шояд сарҷамъ шем, як суҳбат. Албатта, беҳтарин. Анамин паҳлавоне ки дар паҳлӯи ман аст, ҳоло яке аз мураббиёни ҷавон аст. Агар дар ёд дошта бошед, мо борҳо дар шаҳрҳои мусобиқаҳои гӯштини ҷудо, гранд-слам аст, гран-при аст, қаҳрамони ҷаҳон аст. Агар вазни 81 кило биёяд, ҳатман мегӯем ки ӯ ҳунаре ки Шералӣ Бозоров дошт, дар гӯштини ҷудо ҳамто надошт. Ба хусус ҳаракат ё суръати баланди гӯштини Шералӣ дар қораи Осиё рақибонро ба ҳайрат оварда буд. Шералӣ Бозоров, мураббии ҷавони гӯштини ҷудо, қаблан яке аз паҳлавонони шӯҳратёри кишвар миёни ҷудокорони ватан дар вазни то 81 кило маҳсуб мешуд. Шурӯъ аз оғози соли 2001 то соли 2011 давоми зиёда аз 10 сол ҳайати тими кишварро дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ менамуд. Иштирокчии бозиҳои Олимпии Пекин 2008, ноиб қаҳрамони Осиё оид ба гӯштини ҷудо, чанд карата ҷоизадор ва ғолиби мусобиқаҳои дохилӣ маҳсуб мешавад. Ҳоло анамин нафароне ки дар паҳлӯи мо нишастанд, дар атрофе ки инҷо ҳам устод Носир Бозоров ва ҳам Шералӣ Бозоров аст, яъне падару писар, нафароне ки умри бо баракати хешро дар тарбияи фарзандони мо равона карданд. Устод Носир Бозоров гӯштини ҳар як шогирдро барои мо шарҳ медод. Вақте ки дуруст захват дорӣ, боварӣ комил дорӣ ки ин ё он усулро иҷро карда метавонӣ. Ба ҳама маълум аст ки пеш аз иҷроиш, масалан, аз баробар вазн баровардан ва баъд партофтан аст. Бале. Шералӣ кадом усулҳоро ба кор мебурд? Шералӣ бештар, яъне ки мелниса мегуфтем, аз як тараф онро истифода мебурд ва пояш ниҳоят хуб кор мекард. Ана ин приёми дӯстдоштаи ҳанамин буд ва бисёртар боз ҳаракатҳои пояш пасечкара бисёртар истифода мебурд. Ин назаре ба таърихи гӯштини Шералӣ аст ки ин паҳлавони мо бибинед. Бибинед ки ҳамин усуле ки иҷро кард дар чемпионати Осиё шуда гузашт, ҳамин усулро иҷро кард ки соҳиби медали нуқра гашт. Ниҳоят, яъне ки суръати хеле хуб дорад ва қувваи хеле ҳам хуб дорад. Офарин. Бибин, бо як санъати баланд ва бо як суръати баланд ва бо истеъдоди хуб иҷро карда истодааст. Беҳтарин. Хеле бибинед, аз ҳаракаташон маълум аст ки инҳо ояндаи хуб доранд. Фирдавс Насимов аст ки ҳоло барои шумо бинандагони азиз чанд усули зебои худро бо иҷозаи Шералӣ нишон медиҳад. Иҷроиши ин приём вобаста ба қувва ҳаст. Ҳамаш яки якбора вазифаи худро иҷро кардан, яъне ки бибин, ранги як гуфти ҳамун мусафидур гуфти ранги як тоқӣ мепарад, яъне ки тоқӣ ба маънои сабак буданаш. Одобу тамиз ва ахлоқи накӯро бештар мардум дар рӯҳияи паҳлавонӣ мебинанд. Махсусан паҳлавононе ки инҷо машқварзӣ мекунанд, аз ҳисоби хулқу атвор хеле ботарбия буда, маъз шӯҳрати онҳоро хислатҳои инсонӣ боло бурдааст. Дар ин ҷода низ муаллим Носир Бозуров ибрози ақида намуд. Дилшод Назаров, қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, дар як баромади худаш гуфта буд, ки қадри қимати одоб болотар аст аз медали бозиҳои олимпӣ. Вақте ки масалан чӣ қадар заҳмат мекашад, чӣ қадар азоб мекашад, медали бозиҳои олимпиро ба даст меоварад ва қадри қимати одобу ахлоқи варзишгарро аз ӯ боло медонад, ин барои мо тарбия аст. Офарин. Бошад ки Акмал акнун барои мухлисони худ чанд усули зеборо дар ҳамин ҷо нишон медод. Сулолае ки Бозоровҳо аст, ман боварӣ дорам, ки он сулолае ки ба хотири беҳбудӣ, ба хотири нангу номуси миллӣ мубориза мебарад, хурдтарин паҳлавоне ки дар ин ҷо аст, умед ба қаҳрамонӣ дорад ва бошад ки рӯзе расаду аз миёни ҳамин паҳлавонон, яъне бошад нафаре ки номи Тоҷикистонро, парчами кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранду бо хулқ, бо рафтор, бо кирдор, бо пиндори хеш миёни рақибон тоҷик будани худро нишон диҳанд. Дар ин роҳ муваффақият мехоҳам. Муаллим, агар бемалол бошад, мо аз майдон меравем. Бошад ки анамин мураббии ҷавон Шералӣ дар ҳалқаи шогирдон барои мо чанд усулро нишон медоданд. Бале. Таҳти роҳбари Шералӣ Бозоров паҳлавонони номдор машқварзӣ мекунанд. Мисоли онҳо Акмал Муродов маҳсуб мешавад. Акмале ки соли гузашта дар бозиҳои олимпии Токио 2020 ширкат намудааст. Ӯ ҳамчунин борҳо дар мусобиқаҳои сатҳи осиёию ҷаҳонӣ баромад карда, иштирокчии гранд-слам ва гран-приҳо маҳсуб мешавад. Ҳар як варзишгар дар дили худ ҳавас дорад, шавқ дорад, ки ба ҳамин иштирокчии бозиҳои олимпӣ шавад, ба бозиҳои олимпӣ сафарбар шавад. Ман фикр мекунам, ин кори осон нест. На ҳар варзишгар ба ин бозиҳои олимпӣ роҳат гирифтан, чун иштирок кардан метавонад. Роҳи қин ва сахт аст. Солҳои зиёд тамрин кардан дар кор, солҳои зиёд дар мусобиқаҳо ва машқҳои дастаҷамъӣ пайваста дар заҳмату меҳнат талош кунӣ, ки баъд ба натиҷаи дилхоҳе расӣ, ки баъд ба он бозиҳои олимпӣ сафарбар шавед. Ба ҳамагон маълум аст, ки дар ҳар як вазне ки тибқи радабандӣ ҷудо мешавад, тақрибан 100-200 нафар ҳаракат мекунад, ки ба бозиҳои олимпӣ сафарбар шавад. Аз ин муддат дар ҳар як вазн 32 нафар танҳо роҳат меёбад, ки иштирок кунанд. Муваффақияти ин гурӯҳ аз он иборат аст, ки аксарият ҷавон ҳастанд. Аксарият аллакай мавқеи худро дар майдони ҳарбзар нишон доданд. Ва дар ин ҷо нафароне ки мо мебинем, Акмалиддин Муродов, Акмалиддин, ки имрӯз орзуву ҳаваси ҳар як варзишгар иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ буд ва дар бозиҳои олимпӣ иштирок кардан ба ҳар як кас муяссар намешавад. Имрӯз тавонистанд инҳо дар ҳамин бозиҳои олимпӣ ширкат варзанд ва дар ин ҷо кулли варзишгарону ҷавоное ки мебинед, дар аксарияти чорабиниҳои варзишии ҷумҳурии, чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мусобиқаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ин ё он ҷашнвора, яъне ки соҳиби медали тиллову нуқра шуданд. Ман бовар мекунонам тамоми мухлисони худро, ки аз ҳамин гурӯҳ беҳтарин варзишгарони ба воя мерасанд, ки нишонаи анаму малака ва маҳорати онҳо шоҳидӣ медиҳад. Фирдавс Насимовро мардум бештар дар мусобиқаҳои ҷашнии гӯштинҳои миллӣ хуб мешиносанд. Фирдавс ҳарчанд дар гӯштини самбо ҳам натиҷаҳои баландро аз мусобиқаҳои ҷаҳонӣ овардааст, вале ӯ ҳамчун паҳлавони мардумӣ миёни омма шӯҳрат дорад. Ӯ низ дастпарвари мактаби Шералӣ Бозоров мебошад. Тӯли 5 сол аст, ки ман таҳти мураббии Шералӣ Бозоров ва устод Носир Бозоров машқу тамрини худро идома дода истодаам. Ва чӣ хеле ки мебинед, имрӯз мо дар толори барҳавои мактаби маҳорати варзишӣ, яъне манеж қарор дорем. Тӯли чанд рӯз аст, ки машқу тамринҳои худро дар ин ҷо гузаронда истодаем. Ин мактаби варзишӣ барои мо хеле хуб шуд, ки боз дар ин ҷо рақибон зиёдтар аст ба мо ва машқу тамрини худро идома дода истодаем. Ва чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар гуфтораш қайд карданд, варзиш ин беҳтарин воситаи муаррифӣ кардани давлату миллат мебошад. Ба мо ҷавонон пешвои муаззами миллат боварӣ кардааст, мо бояд парчамбардори давлату миллати худ дар арсаи ҷаҳонӣ бошем. Таҳти роҳбарии Шералӣ борҳо Фирдавс дастболон гаштааст. Сарбаландӣ гар бихоҳӣ, бо ҳама якранг бош, қолин аз садрангии худ зери по уфтодааст. Вақте ки барои паҳлавонро мардум шинохтан, бояд пеш аз ҳама одоби хуб, ахлоқи хуб дошта бошад, ки чунки мардум аз рӯи одобу ахлоқи ту, мисол, туро яъне мешиносад, туро дастгирӣ мекунад. Ба чӣ хеле ки соли гузашта дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Даҳна, вақте гӯштини миллӣ баргузор шуд, дар он ҷо бениҳоят ҳаво нотоб буд. Мухлисон то тамом шудани гӯштин, яъне истодагарӣ карданд, манро дастгирӣ карданд. Ман миннатдории худро ба тамоми мухлисонам мерасонам ва машқу тамрини худро дучанд карда боз як тамошои хуб ба мардум медиҳем. 9 сол боз Саидҷони Ҳайдар дар намудҳои гӯштин дар ин мактаби Бозоровҳо машқварзӣ мекунаду борҳо дар мусобиқаҳо номдор гаштааст. Охирон маротиба дар қаҳрамонии ҷаҳони самбои шаҳри Тошканд ширкат варзид ва ҳатто дар маросими кушодашавии ин чемпионати сатҳи ҷаҳонӣ парчам бар даст ба майдон баромадааст. Ин хеле хотирмон ва пурэҳсос буд. Дар ин чемпионат дар намуди самбои муҳорибавӣ ба майдон баромад. Таҳти роҳбарии устод Носир Бозоров ва Шералӣ Бозоров тамрин мекунам ва аз намуди гӯштини миллӣ, гӯштини самбо, гӯштини дзюдо дастовардҳои беҳтаринро назаррас ҳастам, ки айни ҳол шоҳиди он ҳастед, ки ман навакак дар қаҳрамони ҷаҳони самбо дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор гашт иштирок кардам. Ва варзишгаре ки муҳаббат, вақте ки варзишгар дар он давлатҳо мебинад парчами худашро, ӯ фақат варзишгар ҳис мекунад, ки чӣ хел мақсад меҳнат кунад дар кора, ки бояд ба парчами ҷумҳурии худмонро баланд бардорем. Вақте парчам дар байни на кам аз 70 давлати рӯи дунё парчами ҷумҳурии азизамон дар дасти ман буд, ман ҳисси миллии хидмат дар он ҷо ҳис кардам, ки мо тоҷик ҳастем. Мураббӣ ба мо насиҳат мекунад фақат меҳнат кунад дар кора. Мураббӣ мо беҳтарин мураббиён дорем. Мураббиёни моро дар ҷумҳурӣ, на танҳо дар ҷумҳурӣ, дар арсаи байналмилал мураббиёни моро эътироф мекунанд. Ҳама шогирдон бо мақсади баланд бардоштани ном ва шӯҳрати кишвар миёни ҳам тамрин мекунанд. Новобаста аз дастоварди якдигар, фарқият ва болонишинӣ миёни онҳо ба чашм намерасад. Онҳо бародарвор паҳлӯ ба паҳлӯ машқ мекунанд, то оянда ба мисли устод номдор шаванду миёни ҷомеа соҳиби эҳтиром бошанд. Дар ин роҳи зафар барои онҳо пирӯзиҳои навбанавро таманно доранд.